салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо овораи 9 километр. бародаро, пеш ай видеоро тамошо кардан аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайка биҷиқин ва дар канали мо ҳатман подписатсия кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд дар сомонаи YouTube блогер шаванд ва аз YouTube суми хуб кор кунанд, ҳозир YouTube суми хуб додест. мо ожда $200, $300 одамо кор кардесиянд ва зиндагишона пеш бурдесиянд. Шумо ҳам метавонед ки дар сомонаи YouTube пешравӣ кунед ва сум хуб кор кунед ва дар ҳеҷ ҷо кор накунед. бародарони азиз, кадом мехоҳад ки блогер шава ва дар оянда дар Тоҷикистон блогерӣ кунад ва сум кор кунад, бас мо як канал дорем дорои 2400 подписчикай, монетизатсия гиронай, эфири сабшестваш гиронай, канал ягон хел жалб надора, дар шотуш $62 дора ва аз ҳама муҳимаш ки канал пин-код дора. яъне ту барои пин-код намедавӣ ҳеҷ ҷо. Канал $62 дора. ҳамин $38 ки кор кардӣ, картата мезанӣ, мемонӣ. ин пин-код яъне чи? Карта дар тани ҳаму картата мезанӣ, пула мегирӣ. ҳаста каналҳое ки монетизатсияшо гирёнанд, пин-код надоранд, просто пул кор мекунанд, ки карта зада намешава. адаи картаи тоҷикӣ мезанӣ, визаи тоҷикӣ, картаи российский него, картаи тоҷикиро мезанӣ, сумта мегирӣ. ана ҳамин асобина ҳамин вигдиш ҳамия ки канал пин-код дора, одамо барои пин-код медони 6 моҳ медаванд. Канал пин-код дора, $62 дар шотуш ҳаста. як видеои тенч пардоҳ, аммо $38 дигаро ки кор кард, карти тоҷикита мезанӣ, пула синмат мекунӣ. канал беҳтарин канал 2400 подписчик дора, нархаш $35000. ягон тин кам намешава бародаро. кадомед агар ҳамин канал маъқулай, рақамҳои рӯи экран занг бизанед. Не ки агар ки бигӯем ки канали арзонтар дар рахмон пин-код мегирем, $20000 ҳастай, $18000 ҳастай каналҳои фурӯшӣ. саме главни занг бизанед, пурсен чхели канало дар кӯте. мо любой хел каналотон меёбем. каналҳои 20000 подписчика, 30000 подписчика, 40000 подписчика. Короче, любой хел канал мо дорем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Лайк бизанед ва дар охир гуфтем ки шахсоне ки каналотон монетизатсиясона равон карда шаги дуюм админ омад, шаги дуюмтон рост карда метем. метавонед занг бизанед барои шаги дуюм админ монетизатсияратон гирён карда дастон метем. лайк ҳам мезанед дӯстон. Тоҷикистон ба пеш.